дар муҳорибаи назди Бадр, яке аз саҳобагоне ки он ҷо иштирок дошт, Уккаша ибн Миҳсан разиаллоҳу анҳу ном дошт ва ҳангоме ки ҷанг аллакай оғоз шуда буд, шамшери ӯ мешиканад, яъне ки шамшераш шикаст дар вақти ҷанг. Ва саҳобагон он вақт ҳамроҳи худ танҳо як шамшер доштанд. Ва мо гуфта будем ки онҳо барои ин ҷанг омодагии хуб надоштанд. ва ҳамин буд ки бо худ силоҳ ва аслиҳаҳои бисёр надоштанд. Танҳо ҳамагии ҳар як саҳоба як шамшер дошту халос. Ва инак шамшери вай шикаст. ӯ бошад чӣ кор кард? Ба душман таслим шуд ё ба қафо гашт, ба сӯи Мадина равона шуд? Чӣ кард Уккаша разиаллоҳу анҳу? Вай ба назди паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам рафт ва гуфт: ё Расулаллоҳ, шамшери ман шикаст. паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам чӯберо ба ӯ доданд ва гуфтанд ки бо ин ҷанг кун. Уккаша разиаллоҳу анҳу чизе нагуфта он чӯбро гирифт ва ҳангоме ки онро такон дод, яъне ҷунбонд, он пораи чӯб ба шамшер мубаддал гашт. ва ин яке аз мӯъҷизаҳои паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам буд ки ҳангоми муҳорибаи Бадр ба вуқӯъ омада буд. ва ин шамшер то охири умри Уккаша ибн Миҳсан разиаллоҳу анҳу ҳамроҳаш буд, то он даме ки дар яке аз муҳорибаҳо аз тарафи душманон кушта шуд. ва инро бубинед ки Уккаша разиаллоҳу анҳу чизе нагуфт. Нагуфт ки бо ин чӯб чӣ гуна ҷанг мекунам ва дигару дигар ба монанди ҳамин. Зеро вай медонист ва боварӣ дошт ки паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ҳар чизе ки мегуфтанд беҳуда набуд. чӯбро гирифт, такон дод ва он ба шамшер мубаддал гардид. ин воқеаҳое ки аз муҳорибаи назди Бадр мо дида мебароем, хело кӯтоҳ карда шудаанд. зеро наметавон ҳамаи онро дар як ва ё ду мавъизаи кӯтоҳ баён кард. ва зиндагии паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам низ бо ин мавъизаҳо то ба охир баён карда нахоҳад шуд. зеро он саросар пур аз ҳикматҳо ва дарсҳои гуногун аст. олимон вақте ки ҳаёти паёмбар саллаллоҳу алайҳи васалламро меомӯзанд, баъзеи онҳо ҳаёти расули акрам саллаллоҳу алайҳи васалламро аз ҷиҳати иқтисодӣ, баъзеҳо аз ҷиҳати тарбиявӣ, баъзеҳо аз ҷиҳати идоракунии давлат ва аз дигар ҷиҳатҳои гуногун меомӯзанд. ва мо метавонем мушоҳида кунем ки ҳар кадоме аз онҳо чизҳои мехостаашонро аз он ҷо пайдо мекунанд. ва чандин солҳо гузаштааст ва тӯли ин ҳама солҳо мо аз ҳаёти паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам суҳбат мекунем. алҳамдулиллоҳ, то ҳол ягон нафаре нагуфтааст ки ман аз гӯш кардани ҳаёти паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам хаста шудам. баръакс, ҳар боре ки мо воқеаеро аз ҳаёти расули акрам саллаллоҳу алайҳи васаллам мешунавем, онро ҳамчун як воқеаи наве қабул мекунем ва барои худ як чизе мегирем, як дарсе мегирем. ва ин ҷо бошад ин қисмат, яъне ин силсиларо низ ба хотима мебахшем ва дар силсилаҳои оянда иншоаллоҳ боз мавъизаҳоро аз ҳаёти паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам давом хоҳем дод. худованд нигаҳбони ҳар яки шумо. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. агар меҳнатҳои мо бароятон писанд аст ва мехоҳед моро дастгирӣ намоед, пас ба шабакаҳои мо дар ютуб, фейсбук, инстаграм бо номи Сиратул-Яқин обуна шавед. ҳамчунин сабтҳои моро ба саҳифаҳои худ гиред, он ҷо нашр кунед ва ба ёри дӯстон равона намоед, то онҳо низ мутолиа кунанд. бо Сиратул-Яқин бошед ва ба дигарон низ тавсия намоед, то моро ҳамроҳӣ кунанд.